Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Қарор дорем дар канали Умедҷон Техноблог ва худохоҳад имрӯз шумода телефонҳои буҷетнира шумода шинос мекунем ва нархнавошона чӣ намуд характеристика доранд ва чӣ намуд компанияҳо хати ҳастанд дар фурӯш. Хоб бардор азиз, пеш аз он ки ман шумода телефонҳоро шинос кунам, бардор азиз, дар магазини мо аксессуарҳоам дар фурӯш аст. Чихар гидесина мошинкаҳо, чанд намуд универсальни, профессиональни, инҷа наушникҳои безпроводои ва соатҳо хати браслетшон дар фурӯш аст. Шумо метавонед ки бемол омодаи магазини мо соат, наушник, мошинка, массажёр, аксессуар барои телефон, любой намуд чиза иншоалло худо хоҳад омодаи магазини мо харидорӣ карданатон мумкин, ё ки доставка гӯед, доставкаам равон мекунем то ба ҳама шаҳрҳои Россия тавассути почта Россия равонтон мекунем. Мисол бардоре ки дар дигар шаҳрҳо қорор дорен, дар ин рақамҳои WhatsApp нависен, ҳатман мо шумода мошинка гӯем мошинка, телефон гӯем телефон, аксессуар гӯем аксессуар ба почта Россия равон мекунем. Иншоалло ҳамаш нав пачка бо гарантияш хате. Хоб, масъалаи телефонҳоро мерем бардор азиз. Телефоне ки якун шумо дар пеши мо дидесен, телефони Realme Note 50. Телефони Realme Note 50 недавно фурӯшда баромадагия. Дизайнш чихар дидесен, дизайнш беноҳат дизайни хушуқатия. Ва ин хе, ин свети кабутуш, ин свети сиёҳуш. Ин телефон памяти 64 га дорад ва памяти 128 га дорад ки бардор азиз, ин телефон ки не ҳозир яша гирон кардагим, ина нигоҳ кунед. Даже гирон карда барои тест махна сурат гирифтам, ин фронтальни сурат шай. Ни фронтальни хати сурат гирифтам, ин ба камера қафо шай. Чихар дидесен, ин хати сурат мегирад телефон. Ана боша фронтальни хати махна сурат гирифтагим. Чихар дидесен, фронтальни камераи ҳамин телефон хати гирифтагим ки нархи телефон амаги дар магазин нархш даним ҳамаи местад 7000 рубл. Realme Note 50 памяти 64 гигабайт 7000 рубл меса. Телефон буҷетния ва телефон свети сиёҳ, свети кабут дорад ва телефон бо свети памяти 128 ҳам ҳамин светҳо ҳастанд. Свети сиёҳ, свети кабут 128 ҳастай. нархи ваёш бошад дар магазини мо 8000 рублай. Агар ки дар кортон бошад бемалол заказ карданатон мумкин тавассути почта Россия, тавассути самолёт ба Тоҷикистон равон мекунем худо хоҳад. Ва телефони дуюмгии мо ҳамон телефони легендарни пешнаи Redmi A2 Plus. Чихар ки десен, дута камераи асоной дорад, спичка ва отпечатки палец дар қисмати ақиб шай. Ва бардори азиз, процессори телефон Mediatek Helio G36 шай, дута камера, отпечатки палец гуфтум дар пушташ ва 5000 мАч батарейка дорад. Ин телефонҳои буҷетне ки дани маме ма шумо да обзор карда нишон додистам, ҳамаи ино дар комплекташон зарядник, хати кабелш ҳаста, яки блок питания, хати кабелш ҳаста, яки барои телефонҳоро кабел ёки блок айсер отдельно харидан дар кор нестай. Ва телефонҳои дигари мо чихар ки десен, кстати A2 Plus нархошон 6000 рубл сар мешавад. Ай ҳама телефони арзонтарин дар магазини мо памяти 64 гигабайт смартфон и телефони Redmi A2 Plus ки нархи 6000 рубл месад. Барои WhatsApp, YouTube, Telegram, барои хати хонагиҳо гап задан беноҳат телефони хубай ва барои падаркан телефони арзандай. Ана бошад телефони навбатимон, телефони Redmi A3. Чихар ки десен, камерашон нигоҳ кунед, чихар камера хушук кардагиаша. ҳамин бигин ки Redmi A2 поколени навш, Redmi A3 дар соли 2024 ба фурӯш баромадагия. Памяти 64 га дорад, 128 га. Памяти 64 га ин телефон дар магазини мо 7000 рубл месад. Свети сиёҳ, сабз ва свети сиёҳ кабутуш аста. Сиёҳ хати кабутуш глянцевый ва сабз чихар десен, сабзш кожнияй. Пол кожни кардагианаш. Памяти 64 га ин телефон дар магазини мо нархаш 7000 рублай ва 128 га телефон бошад 8500 рублай. Дар комплекташа зарядник ва кабелш албатта ҳастай. Метавонед ки ай телефонро заказ кунем ва сеюм варианти мо ин телефони Tecno Spark Go. Чихар десен, дизайнш ба дизайни iPhone монандай ва албатта характеристикашон шинос мекунад. 90 ГГц экрани телефон кор мекунад, памяти 64, 5000 мАч батарейка дорад, отпечатки палец дар кнопкаша. Ва ҳама чизи плюси калонуш, ай телефон ҷои зарядонакаш USB Type-C. Ва USB Type-C хубиш дар чия ки мисол ҳама намуди зарядникҳоро метавонед ки истифода 15 Pro Max дани момент ба Type-C кор мекунад. Ва ин телефона памяти 64 гигабайташ 7500 рублай ва телефони ами телефон свети сафед ва свети сиёҳуш мешавад, ду расветкаш мешавад. Дар комплекташ чихолш мебурад, зарядникош, хати кабелш ҳастай. Ва 128 га ами телефонҳо дар магазини мо дани момент дар фурӯшаш нархи вайш бошад 8500 рубл месад. яъне ки телефонҳои буҷетни се намуд вибор дорем. Note 50, Redmi A3 ва Tecno Spark Go 128 гаош 8500 рублиян ва Note 50 хати Redmi A3
памяти 64 гигабайташ 7000 рублиян ва Tecno Spargo 7500 рубл ва иҷо даста бардорез бо телефони Redmi A2 Plus, нархи A2 Plus бошад дар ин момент дар магазин мо 6000 рубл аст. ва нуфтамон намонад бардорез ки касе ки магазин мо ҳамин чизҳо телефонҳоро харидор мекунад, албатта бо падаркаи махсус имина барои ҳам бардор аста. Иҷо 4 дона 5 дона ягон падаркаи махсус мондага худофат ин 5 дона падарка ҳозир тамом мешавад. Баъди вай уҷа падаркаи нава дар дри ҷо мекунем ва метавонед ки бемол омода телефон харидор кунед ва соҳиби падаркаи махсус ҳам шудан то мумкин аст. ва чӣ хел ки мебинед дар инҷа бо авиакасияи Real Avia фаъолият худша ба кор мондага, яъне ки оғоз кардага. Real Avia метавонед ки дар бадил хо сам билет харидорӣ кунед, чи ай Тоҷикистон истода, чи ай Москва истода ба Тоҷикистон метавонед билет харидорӣ кунед. барои граница гузаштан ҳам бениҳоят билетҳои масалан арзон ёфта метавонед дар авиакасияи худаш ва барои муроҷиат рақамо 925 371 03 88 ҳамин рақамода муроҷиат мекунед. WhatsApp ришта авиакасияи шумода билетона гап мезанад. агар ки худтонам ният масалан омадан натонед дар дигар шаҳрҳо дар дуртар бошед, ҳеҷ боки нест. тавассути почта Россия тавассути WhatsApp почта Россия мегӯям, тавассути WhatsApp паспортон равон мекунед ва шумода авиакасияи ҳамаша мефаҳмонад. раҳмати калом барои видеоро тамошо кардагитон. худо хоҳад дар канал бо ҳозир нархномаи дигар моделҳоро мешавад. дар канал дар комментария нависен чӣ намуд телефонҳоро бо ҳамихи шумода пони абзори калон карда нишонтон бутием. худо хоҳад як ба як шумода абзор карда нишон медиҳем. саломат бошед.